ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳ ба хайр, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам дар ин навор барои шумо паплинои туркии новинкаро нишон дода нархоша якта ба якта фаҳмонам. ин наворе ки айни замон шумо мебинед аз бозори Корвон тарафи Пажарка 012 якм рияд 319 контейнер. касе ки мехоҳа омада худаш аз наздик бина, марҳамат, ман суроғаша гуфтам, илтимос хушру гӯш кунед ва омада гиред. касе ки мехоҳа. А касоне ки мехоҳанд мо доставка кунем, пас рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, ба ҳамин рақамо нависед, бо пурратар ма доставкара мефаҳмонам. И чанда? 350 сомон будай инамудо. Чӣ хеле ки медонед нархҳо дигаргун шидан, қимат шидан. барои ҳавай ҳам пурратар бо нархҳора хитон бине. Сангошон беҳад зиёдай бине. беҳад бисёри хушрӯ задагиай. ана ҳози бо ин намудуш ҳастай. Инаш чанда? Инашам 350 сомон. 350 сомон бо арзон мешавад. дӯстони азиз, то охири навора тамошо кунед. туркиёе ҳастай ки нархошон 180 сомонай. сангдоро. марҳамат, метавонед ки то охира дида интихоб кунед. Ана ин новинкара бинед чӣ хушрӯ. аз ин чанд ранг дороз, дигар рангошам нишон метиҳам. фирмаи Байкадр будай. турки тоза якм сорт билмандо. дӯстони азиз, дирӯз як духтарак навист ки чаро туркиё мисол 300-350 қимат. тамошобинони азиз, турецкиҳо ҳам мисли анами паплинои одие ки мегирем, чи мисол доинг аз ваё фарқ мекуна, мақсад доинг аз слингу дигарш фарқ мекуна нархош. туркиё ҳам ҳами хелан. инаш аз инаш фарқ мекунанд, мисол аз рӯи качества нархош ҳархела мешава. И чанд будан? 340 сомон нархи охираш. 340 сомони охирон нархошон. Мумкин бо дар оянда қимат шава. ҳозир хеле ки мебинем курс баланду паст шидестай, мумкин арзон шава. ина бинед, ҳамаш аз анамин қурби доллар вобастагӣ дора. агар ки доллар пасттарак шавад, шояд ки ино бо дар оянда арзонтар шаванд. вале агар баръакс қимат шава, ино ҳам нархошон дигаргун мешаванд. ҳамешам ба назар гиред. инош чандсин? Инаш 270 сомон я либоса. 270 сомон. ҳамашон сангои дизайнанд. аз ин ҳози чанд рангаи дигар рангошам нишон метиҳам. ина 270 сомон. марҳамат, ана ин рангшам ҳаст. ина диде чиқа хушрӯ. ғавси якм сорт. Вале инаш бошад 250 сомон. инамудош бошад 250 сомонӣ. иям санги дизайнай паплини туркии якм сорт. ана бо ҳаст аз ана ин новинко беҳтарин. бисёрам хушрӯ игли новинкаяй. чӣ хеле гуфтам бори аввала дар бозорай. чанда? 350 сомон. чанд ранг дорад дидед? заминошон сиёҳай. ана дигариша бо нишонтиед, кабутшам нишонтиед. ин санги дизайнай 350 сомон. ози бо санги хамелёнам доштай. урам нишон метиҳам. аз унам метонед бинед. ана ин санги хамелёнаш 380 сомон. у сангои сваровски 350 сомон. хамелёнош 380 сомон. ҳангоме ки харидорӣ мекунед, ҳаминошам ба назар гиред. ана баъд кабутуш беҳад фасон. кабутуш баланда. чихе ки дар видео ами кабут сафедча омадагиай, вале рангаш баланди хушрӯ. аз дуртара гистун ранги хича вай кна нишонтия. ямам хе 350. ана гули новинка бо ана ино 340 сомон. ямози чанд ранг дора, метавонед ки рангоша бинед. 340 сомонӣ. сангошон дизайнай фисташкови, оранжеви ва кабут ранго ҳаст. ина кабуташ. кабут чӣ хеле ки дар уҷа ҳаст, дар камера наомада истодаи дӯстони азиз. ранги кабуташ хеле чӣ гӯям рӯшантаракай. иҷада кама как сафедча омадистай, вале дар асл аз наздик хеле рӯшантаракай рангаш. ана баъд ана игл. И чанд пул?
350 сомон билмандо будаи. Марҳамат. 350 сомон. Ҳозир бо дигарошам нишон метем. Бо чи ҳастай? Ана иглам хушру. Ҳастай неки ози дуранг шайҷа. Ана дурангш. 350. Ҳозир бо дигар гилшам нишон метем. Дигар ангшам намино 350 сомони дӯстони азиз. Дидед? Анамино ҳамаш турецкиян. Касоне ки папилнои туркӣ харидорӣ кардан мехоҳанд, метавонед ки омада аз наздик як маротиба бинед. Ана ин 250 сомон. Сангои дизайн турецки 250 сомони. Хавси хушру. Ҳозир бо дигарошам нишон метем. Ишам 250 сомон. Ана инам 250 сомон. Санги хамилёнай бо инам душ. Ҳозир иёша нишон тем бад бо 200 сомон ора. Дӯстони азиз 180 бесангош будай. Чиқаре дар аввали видео гуфтам 200 сомон сангдорош будай. Ҳозир нишон метем. Инош чанд будан? 200 сомон. Ана ино 200 сомон. Ино бо арзон шудан дӯстони азиз. Вақте ки бори нав омада буд, нархи ино дигар буд. Ҳозир бошад бинед чиқале ҳозир худи савдогар гуфт. Ана мехе 200 сомони. Бенигинеш? Нигиндор 200. Нигиндорш 200 сомон. Нархи беҳад хуб. Бинед фултексай, ҳам худаш ғавсай. Ина мудаш бошад, блеск дора. Инаш чи? 280 сомон. Ана 280 сомон. Бори нав. Тамошобинони азиз, ана ина мудаш бошад бо арзонан. Бинед. Папилнои туркӣ тоза, санги дизайн, якм сорт. 200 сомон як либос шай. Марҳамат метавонед дархост кунед. Мо доставка дорем. Ҳозир гулош бисёрай, ҳамаи гулоша якта ба якта нишон метам. Иҷада чанд паплин арзонтарак вайш у борш пештарак омадагиай арзонтар кардан нисбат ба ино шумо метавонед ки бинед. Ана марҳамат ишам 200 сомон. Ҳамино ҳамаш 200 сомониам. ҳозирашта дӯстони азиз ҳамаи ҳамино 200 сомонанд. Вале ба назар гиред дӯстони азиз ки ҳозир ҳамаи ҳами нарху навои бозор чӣ наски бошавад, чӣ мисол хурданӣ бошад, ҳамаш вобаста ба қурби доллар ай нархушон. Ҳами ки нарх баланд шид, баланд мешавад бо нархи иноям. ҳозирашта бошад 200 сомонӣ. Марҳамат ҳами гуло. Ина ҳам дизайн дора. Намиё дизайна. Инами 350-380 сомон буд. Ҳозир бошад распродажа кардиян. Аз ин намудо камтар мондай 200 сомонӣ. 200 сомонӣ кардиян. Ина бине. Ана бо се санга ҳастай. Ишам 200 сомонай. Сабаби ки инош камтарак мондагиян. 5 метраян дӯстони азиз. Бисёре аз ино 5 метраян. خلاصه این بود ویدیوی ما از بازار کاروان. بار دیگر تکرار میکنم طرف پژارکا نالیوای دروازه یکم ریاد دکانی 319 هم میتوانید اومده از نزدیک با یک تا برو خطون بینید. کسانی که میخوان ما دستافک کنیم رقمای واتساپی ما در روی اکران هست نویسید یا اینکه گلس روانید. باقی سلامت باشید. خیر.